ба муносибати рӯзи варзишгарон дар қасри теннис ва маҷмаи варзиши обии шаҳри Душанбе вохӯрии раиси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо собиққадарони соҳаи тарбияи ҷисмонию варзиш ва варзишгарон баргузор гардид. Дар ин ҳамоиш Зебунисо Рустамова, камонвари маъруфи кишвар, Сулаймон Абдулвоҳидов, собиқ раиси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, Маликшон Эмадзода, раиси Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили Тоҷикистон ва дигарон иштирок ва суханронӣ намуданд. ҳамоишро Абдулло Раҳмонзода, раиси Кумитаи ҷавонон ва варзиш ифтитоҳ намуда, ҳозиринро бо рӯзи варзишгарони Тоҷикистон ва 3-юмин солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон табрик кард. раиси Кумита зимни суханронии хеш доир ба таваҷҷӯҳи роҳбарияти кишвар ба соҳаи варзиш ибрози назар намуда, аз ҷумла таъкид намуд, ки сиёсати созандагию бунёдкоронаи ҳукумати кишвар, хусусан ҷаҳду талошҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имкон фароҳам овард, ки соҳаи варзиш дар кишвар аз замони ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ заминаҳои аввалини худро аз таъсису барқарор намудани мактабҳои варзишӣ, баргузор намудани чорабиниҳои оммавӣ, варзишӣ, солимгардонӣ ва иштироки варзишгарон дар мусобиқаҳои байналмилалӣ аз сари нав оғоз гардида, сол то сол дастовардҳои варзишгарони тоҷик афзояд. дар ҷараёни ҳамоиш зикр гардид, ки дар 30 соли соҳибистиқлолии варзишгарони тоҷик 5000 медал ба даст оварданд, ки нисбат ба 70 соли собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ 40 маротиба зиёд аст. ҳамчунин парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 5000 маротиба барафрохта шуда, беш аз 1500 бор суруди миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ садо додааст. ҳамчунин дар вохӯрӣ шӯрои собиққадарони соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш таъсис дода шуд, ки қарори лоиҳаи он аз ҷониби раиси кумита ироа гардид. ба ҳайси раиси шӯро бошад Али Аҳмад Мирзоев пазируфта шуд. дар фарҷом як қатор собиқадарони соҳа барои саҳми намоён ва тарбияи кадрҳои соҳа бо сипосномаи Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш ва унвони корманди шоистаи соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ва устоди шоистаи варзиши Тоҷикистон қадрдонӣ шуданд. ҳамин тариқ Зебунисо Рустамова, Маликшон Эмадзода, Сулаймон Абдулвоҳидов, Али Аҳмад Мирзоев ва Аҳтам Абдуллозода барои саҳми шоиста барои рушду пешрафти соҳаи варзиш бо сипоснома, Аъзам Зоҳидов ба унвони корманди шоистаи соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, Фирдавс Аҳмадиев бо унвони устоди шоистаи варзиши Тоҷикистон оид ба варзиши сабук, Шабоз Негматуллоев ба унвони устоди шоистаи варзиши Тоҷикистон оид ба бокс, Сомон Маҳмадбеков устоди шоистаи варзиши Тоҷикистон оид ба гӯштбинӣ зюдо ва Анастасия Тюрина ба унвони устоди шоистаи варзиши Тоҷикистон оид ба шиноварӣ қадрдонӣ шуданд.